ассалому алайкум дӯстон, боз якчанд хонаҳои дигар аз Душанбе, аз Ваҳдат, аз Бухтар, аз Восе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Ваҳдат ва аз якчанд гӯшаву аз якчанд канори Торкистон хонаҳоро қабул кардем. Баъри шумо навор мекунем, тамошо кунем. Имрӯз чандум? Имрӯз 3 май 2026 сол. хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои арзон, хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ баъри шумо дӯстон. Видеонавори мо аз наворҳои дигар имрӯзина навор дӯстон фарқияти калон дорад. ҳаракат карда видеоро то охир тамошо кунед. рафти тамошои навор дастгирии шумо пешравии Сауду ТЖ мешавад. фақат аз шумо дастгирӣ лайк, поделитсия, подписатсия. хонаҳои арзон аз Сауду ТЖ. навора дӯстон шурӯъ мекунем. То охир тамошо кунед. аз куҷо хона дар кора дар таги комментария нависед дӯстони азиз. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Торкистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед. фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед бачаи азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Торкистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонед. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудааги бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Булбулчашма қарор дорад. 4 дар хона, 6 сотиқ замин, мактаб, масҷид ва беморхона мега 1.5 километр роҳ масофа дорад. 4 хона, 2 дар хонаи 6 ба 3, 2 тои дигариш 5 ба 3, 6 сотиқ замин, ремонти хонаҳо миёна. чӣ тавре ки дар видео дидестен кадом ҳолатда қарор дорад. 6 сотиқ замин, ҳавлии калони ҳамвор, 4 дар хона дӯстони азиз, об ҳастай, свет ҳастай, ба наздикӣ ба деҳа меоранд боз. хуб, баки 12.5 тоннака дорад барои об гирифтан. масоҳати умумии хона 103 метри квадратӣ, обши ҳами 4 дар хона дӯстон. кредит дода намешавад. сум дар кор ҳастай. харидори аниқ бошад боз муомила дорад. нархи хона 200,000 сомон. ремонтора бинед дӯстон. хона просто дӯстон тайёр кардагӣ барои зиндагӣ хидмат мегӯяд. маблағ лозимай савдош мекунем. кадомитон мегирен ошно шавад. мо дӯстон қабулкунанда, эълонкунанда. тақдири ҷониби худованд, мо фақат сабаб мешем. мардами YouTube тамошобинони муҳтарам, видеонаворое ки мегузорем навора оддӣ нестанд. ҳаракат карда хишру то охир тамошо кунед. хонаҳои мавқутона занг зада бигиренш. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе. нигоҳ кунед дӯстон. дарахтҳои мевадиҳанда, 2 дар хона, 3 сотиқ замин, бустонсарои фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Дарёбод. нигоҳ кунед ака. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. 3 сотиқ замин дора, 2 дар хона дора, 300,000 сомон нарх дорад дӯстони азиз. аз 2 дар хона иборат аст. якчандта дарахтам дора. нархи хона 300,000 сомон, боз муомила дорад. нафарое ки эҳтиёҷ ба хонаи арзон дар Душанбе доранд,
марҳамат варианти хубай дӯстон, аз даст натен. бениҳоят варианти соз барои харид кардан. Зиндагӣ беҳтарин хонаи орзуҳо. марҳамат аз номи Саудотеҷе занг бизанед. видеода лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хонаҳоро то охир видеонавораша тамошо кунед. кадом хонаи маъқул мешавад, занг зад гиред. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ду комната квартира дар ошиёнаи нуҳум, масоат 49 метри квадратӣ, Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. чӣ тавре ки дидестен, хона кадом ҳолат? аз вид маълум ки стяжка ва камубеш шкатуршам кардагӣ, камубеш не мақсад понуси шкатур кардагӣ, тиреза часпондагӣ, даршам мечаспонен. ана ҳамин ҳолат 240 000 сомон савдо дорад. худо хоҳад бо муомила мешавад. 49 квадратный метр, ана ҳамин домда 240 000 сомонӣ дар ошиёнаи нуҳум. марҳамат дӯстон, занг занед. вақте ки нафарое ки хонаҳои фурӯшӣ дорем дӯстон, Саудо ТВ аз Саудотеҷа ягон фарқ надорад, ҳардаш як одамай. мақсад талаб кунед, омада аз пеш навор кунем. бардоре ки канали Саудо ТВ-ро мебинед, хонаҳои аддани бисёртар савдо мешавад. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар назди поликлиникаи нав, ана ҳамиҷа поликлиникаи нав, фабрика, баъдан хоб бозори Сафина, баъдан мешавад ПТУ, баъдан ана ҳамин хона. дӯстони азиз, доми мо 13 этажа, хонаи мо дар этажи даҳум, 3 дар хона, 72 квадрат. хонаҳо ремонт доранд дӯстони азиз. 72 квадрат дорои 2 лифт, 450 000 сомон арзиш. хона бо ремонти хуб, дӯстон мебошад. аптека, масҷид, магазин, садик ҳамаш дар пешаш. фавран савдо мешавад. 450 000 боз муомила дорад. марҳамат дӯстон, занг занед. дӯстони қадрдон, ду комната квартира дар ҳамин дом қарор дорад. дар ошиёнаи якум, 43 метри квадратӣ, пеши боғи марказӣ. фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши боғи марказӣ, пушти доми Марьям. якум этаж, 43 квадратный метр, духонага. тирезаҳош пеши дома нигоҳ мекунад. хона шкатур, стяжка пол, электрикӣ дорад. алиш намешавад, пули нақд, зинда қатӣ. биё чақчақ мекунем. 279 000 бо муомила дорад. марҳамат, занг занед. бардори азиз, квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, лаби роҳи Калон, ду комната, 49,3 метри квадратӣ, доми 16 ошиёнага дар ошиёнаи сеюм қарор дорад. 500 000 сомон нарх. дом иборат аз 16 ошиёна. хонаи мо қарор дорад дар ошиёнаи сеюм, дар наздикии хона мактаб, беморхона, садик, мағоза ҳаст. иборат аз 49,3 метри квадратӣ бо ремонти замонавӣ фасон хушрӯ. арзиш 500 000 сомонӣ. худо хоҳад бо муомила дорад. бениҳоят варианти зур. доми лаби роҳи Калон дар ошиёнаи сеюм, гарячи этаж дӯстон.
хитон шоиден хонаҳо кадом ҳолат, кадом состояние қарор дорад. Лозим боша аз нуни канали мо ҳозир занг бизанем бачаҳо. Ҳаме ки занг задем бигӯянд ки ака мо ай канали Саудо ТВ ёки канали Саудо ТЖ канале ки ҳар рӯза хона савдо кесай ай ҳами канал тамошо кардем. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи восеъ, ҷамоати Гулистон, деҳаи Зафаробод, фермаи Пештара, 8 сотиқ замин, 4 хона, 250 000 сомон арзиш. ду рақам дастӣ васаб рӯи экрани шумо. ошхона, баня, ҳезумхона дора, 20 ё 25 дарахти мевадиҳанда дора, документҳои 100% дора, 2 та об дора, якташ бо навбат ва дигариш мақсад ки кае ки хоҳӣ мегирӣ ба очират ва беочират. барои обгирӣ 7 тонага чаганам дорем плюс запасной ход мегаку 250 000 бениҳоят хонаи зур дӯстон. ҳамира ма пор сол рафта видео кардам. як хеле ҳолат мешава як кас ваъда кард мега нагирифт. ба ҳам хотир бо повторни дар эълон мондем. лозим боша дӯстон занг занен бирем бигиренш. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар дар ТЭЦ қарор дорад. дукомнатага квартира дар ошёнаи нуҳум, масоати 40 метри квадратӣ, 299 000 сомон. хонаҳо бо ремонти замонавӣ, ду комнатаи хушрӯ кардагӣ, душ дора, баня дора ва ҳоҷатхона низ дора. ду хонаи майдаи хушрӯак 40 квадрат, калидорчаи фасон, рақамҳои 2002 аз номи мо занг зад бигиренш. дӯстони азиз, аз шаҳри Ҳисор хона равон карданд ки дар дараи Алмосӣ, деҳаи Неъматбӯӣ қарор дорад. ду ошёнага дӯстони азиз бо семенблок бардоштагӣ, 8 дархона, 8 дархона ва 7 сотиқ замин, 730 000 сомон арзиш. хонаҳо ремонтҳои замонавӣ дараҷаи олиқатӣ. ду рақам дастӣ васаб рӯи экрани шумо. 7 комнатага 210 метри квадратӣ, калидор дорад, обшланги размери 32 қатъӣ, свет дора. хонара сохтем 2023 сол. хона бо кирпичи семенблок сохта шудагӣ. хонаҳо 5 таш 6 ба 3 мебошад, 2 таш 5 ба 4 мебошад. мактабаш 700 метр дурай, масҷид бошад 400 метр дурай, бозор аптека 1 километр дурай. ҳуҷҷатҳои 100%. хоб лоиҳаи сохтмон ҳаст бо тамоми документҳои тайёр. 730 000 сомонӣ занг бизанем. дӯстони гиромӣ, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар павароти Ленинград. ду комната квартира, масоати 70 метри квадратӣ, монтаж шкатур дора, доми 16 ошёна, дар панҷум ошёна, 3 тиреза дора, 460 000 сомон арзиш. қум бировардагӣ падарка 460. рақамҳои ватсап рӯи экрани шумо. евромонтаж электронӣ, евромонтажи сантехникӣ, яъне ки низ кардагай евросантехник, евромонтаж бигем хато намекунем. иҷозати зистан дора, дом закрити зона, лаби роҳ да қарор дора. квартира духонага 6 ба 3
як кухни 70 квадрат 460,000 дар ҳамин дом қарор дорад. марамат занг занед. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе 350,000 сомон нарх, 2 этажа, дар этажи дуюм 3 хонага. хуб, пеши балнисаи психбалниса мега ана ҳамиҷа қарор доштааст. доми 2 этажа, дар дуюм этаж 3 дархона, баня, кухни аддени дора ва як калидори 8x1 мебошад. як хонаш 5x3, дуюм хонаш 5x4, сеюм хонаш 3.5x3 мебошад. кухни 1.5x4, баняш 2x4 мебошад. масъалаи об свет камбуд надора. магазин, балниса, масҷид, мактаб қарибиштай ва масъалаи документош ҳамаш туғрияи техпаспорт дора. бо кирпичи пухта сохта шудагӣ масъалаи ремонташ бад нестай. нарх 350,000 сомон. занг занед. дӯстони азиз, дар ҳамин дом мо хона дорем. ду комната дорем ки дар ошёнаи 11-ум масоати 70 квадрати метр дар шаҳри Ваҳдат дар станса қарор дорад. 210,000 сомон 70 квадрат дар ошёнаи 11-ум доми лаби роҳ. дӯстон, марама рақамҳои 51 51 51 да занг. аввалаш 800 хати. беҳад варианти соз 210 далши маълумот пирсон бошем. чизе буд қабул кардем, роҳӣ кардем, комментария кардем, занг зад гуфтен, ҳаракат кардан навор кардем. ана ма ватсап мегзорам барои қабули реклама. чизе ки дорен роҳӣ кинен, омада ай пеш навор мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат савдош мекунем. савдо дар Савдо ТВ. лайкора монен, дар канали мо подписатсия кунен. раҳмат ки мора дӯстон ҳар рӯза тамошо мекунен. ҳамин навор маъқул шид, нависен ки беҳтарин навор шидагиай.